Ая 90 градусаи Диловар. Фирмаҳо экзамен мегиранд пешай қабул кардан. Бародарон, ай 90 градусае, ки ай бигем, ки раи рост оҷа медоред, нигоҳ кунед, да, онҷа ду тараф чиёи сирхак рост рост мондага, нигоҳ кунед. Дода, онҷа туғрӣ мекунӣ, оинаҳо кати бо кор мекунӣ, да, бисёр гирифт. Бародарон, ай 90 градусае, ки ай бигем, ки раи рост оҷа медоред, нигоҳ кунед, да, онҷа ду тараф чиёи сирхак рост рост мондага, нигоҳ кунед. Ҳамҷа тоб дода, тоб дода, тоб дода, ҳамҷа туғрӣ мекунӣ, оинаҳо кати бо кор мекунӣ, да. Охир навози камтар бисёр гирифт, уже бисёр гирифт, бисёр гирифт уже. Хайзи бо бештараш мегирам. Камтар пеш гирифт, ина бо ай сар қафо мерай, сабаб бисёр гирифтан. Олям бисёр айна ки бисёри бад рафт. Ана лавбалав шуд, лавбалав шуд, лавбалав. Аммо дутада дуромаду, не ки хеле профессионально не, да, бигем, хай ҳамаш коромӯзи навану. Ина як бор дига медроя, ҳозир мебинем. Бо пештар ҳаракат, бо айсар мегирад. Дар дурун маълимам аста, бо мефаҳмона кам кам аз зарди худамон озяш не, бо пеш гирифт. Уҷа да мошина раҳ дод. Вақте ки тарафи ҳамо Аврупо мерем, бози бисёр фирмаҳо экзамен мегиранд пешай қабул кардан. Код 95 хондан ам хеле экзаменҳо мегиранд, 90 градусаву ай дуюм полоса якум гузаштан ё ки якум дуюм. Ҳамода мақсад дар Тоҷикистон дар ҳамин Гипрозем бачаҳо фура ки доранд, кадр тайёр мекунанд 10 рӯз, 15 рӯз. Ина камтар дига пеш мегирад. Пеш ба ӯ сабабе мегирад, ки мошин рост шава, прицеп калакати туғрӣ шава. Вақте ки иш туғрӣ кишид, уже бо идора кардан ҳамун градусҳое, ки бояд бидорӣ, кохи ҳамун рамкае, ки бояд бор мефурӣ, онро туғрӣ мекунад. Ҳозир иҷа дар ки рамка ки неста, ҳамун дута чизҳои сирхаки мондагиам, пластмассакое, ки ҳамун муайян кунанд, ҳамун дурун бидроя. Ба ҳамун хориҷа ки рафти ё ки фирмаода ки кор гирифтӣ, баъд як моҳ ё ки 2 моҳ ё ки ягон ҳафтаи стажировка дар чи, дар таҷриба ҳамаша мебинӣ. Ина дуромад, уже экзамен сдал. Бо ишда дига тараф меду, ушда ӯ тараф дуромад. Ана ҳозир бо ишда, худо хоҳад, аи тараф медроя. Як бачаки дига мошинда мешина. Ина бо ай тараф медояд, ҳамаи тараф чап, ҳамаи рост. На, оста оста 45 мегирӣ, диди ки расчётат наздика ё ки дура, камӣ мекуна, бо 90 мегирӣ, бо мебинӣ, да, охир рул дастада ки аст, оино кати кор мекунӣ. Ҳамун сирхакое, ки гуфтагистам, ку мондага, 1 метр монданда уже оста оста направление алиш мекунӣ. На, 1 метр где-то мон. Ина камтар пеш мегирӣ, калаи мошин, ҳамун головара кати прицеп камтар ровный мекунӣ, ки расчётгирӣ осонтар шава, вақте гум накунӣ. Қоидааш ҳамин: ай тарафи рула чап тоб метӣ, прицеп рост мерава, рост тоб метӣ, чап мерава. Тамом. Ин қадар секрет дора, ки ҳамин чиза бидонӣ, дар дурун ки ҳастӣ, вақте ки яхта гум кардӣ, як чишидӣ, ҳамон ҳолатда уже ҳамун чап роста ки медонӣ, ҳамон ҳолатда уже вақта метавонӣ, ки идора кунӣ, да. Хай, каҷала медорад, баъде ки доли уҷа, агар рамка рост боша, рамкаи ҷои борфурорӣ Наидавда камтур чира зад. Рост боша, каҷ месада даҳани дарвоза яму бигем ва таҷрибае гуфтум ку, ҳамун як моҳа баъд бо худаш решать мекунам. Ана ая 90 градусаи Диловар, ана инҷа бояд онҷо баравам. Боз мебинем. О, туғри.